سلام سلام. Вот праздник. Салом, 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 салом. Салом, духтаро. Салом, дӯстои азиз, мо дар праздник ҳастем. Миллатҳои гуногун ҷамъ омадагианд тамошо кунед Савдаҷонсозӣ СС Life. Фикрам салом ба ҳамаи шумо. тамошо мекунем дӯстони азиз. ку бинем инҷа да чӣ гапа, чӣ хеле созен нағзен ҳама каса уҷара мебинем. уҷа да чӣ боша. салом салом салом. Савдаҷон чихе шумо? саломатиҳо чихе? Чада чӣ боша?
салом дӯстони азиз, мо дар прямои эфир ҳастем. Ҳамаи шуморо ман ёд кардам. Чӣ хелен, созен, нағзен. Камакак тамошо кардаед, бо мо бошед. Худованд нигаҳбонтон. ҳамеша сарбаланд бошед, хушрӯ бошед. Саодаҷон чӣ хеле дигар сози тинҷӣ.